Дуруд дӯстони азизи арҷуманд, мавзӯе ки имрӯз мо дар борааш суҳбат мекунем бисёр мавзӯи ҷолиб аст. Савол доданд ки чӣ кор кунем умри зиёд бинем ва дарозумрии инсон ба чӣ вобастагӣ дорад. Умуман албатта инсон мехоҳад ки умри зиёд бинад, яъне умри хуб бинад ва чӣ кор кунад ки умри зиёд бинад. Мо якчанд омилҳоро муайян кардем ки инҳо боис мешаванд ки инсон умри зиёд бинад. Якум сабабе ки одам умри зиёд бинад ин аз гени вобастагӣ дорад, яъне ки генҳое ки дар таркиби хромосомо ки онҳо барандаи ахборотҳои ирсӣ меросӣ ҳастанд. Агар дар шаҷараи шумо агар гени умри зиёд дидан агар бошад дар гузаштаготон, боботон, бобокалонтон, ҳатман он генҳо ба организми шумо, ба наслҳои минбаъдаи шумо таъсири худро мерасонад. Ва дуюм сабаби оне ки чӣ кор кунем умри зиёд бинем, тарзи ҳаёти солим, масалан ғизои солим, варзиш, дур шудан аз ҳар гуна ғизоҳои заҳрноку тамоку, нӯшокии спиртӣ. Ва сеюм сабаби дарозумрӣ дар инсон ин боду ҳавои тоза, яъне ки боду ҳавои тоза, нафаси тоза, инҳо метавонанд ки барои инсон дарозумриро зиёдтар кунанд. Ва чорум сабаби дарозумрӣ агар хоҳад ки инсон умри зиёд бинад, ин сари вақт пешгирӣ кардани ҳар гуна бемориҳо. Вақте шумо касал мешавед, то замоне ки шумо аз по нағалтед, тавбат наравед дур, балки пеш аз оне ки шумо ҳис мекунед ки дар организми шумо ягон тағйирот аст, ягон дардманд ҳастед, бемор ҳастед, сари вақт тавбат кардан ва пешгирии беморӣ ин низ яке аз сабабҳои дарозумрӣ шуда метавонад. Ва панҷум сабаби оне ки одам чӣ кор кунад дароз умр бинад, мутаассифона мо дар зиндагимон, дар ҳаёти шахсимон, дар кормон ҳолати равонӣ ва стресси зиёд дорем. Ва яке аз ҳолатҳои мушкилтарин анамин стресс аст, асабоният аст, ки бармаҳал инсонро ба пир шудан оварда мерасонад, ки ин ба аксар бемориҳо сабаб мешаванд, баъзе мушкилотҳо сабаб мешаванд, ки дар инсон асабоният ва стресс зиёдтар шавад. Хай дӯстони азиз, то мавзӯъҳои дигар тансиҳат монед.